тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба эфири мо. имрӯз охирон эфири пеш ай ид тамошобино дигар вақт намешавам. Як гала падарка, як гала тӯҳфаҳо бигем ки заказ кардам барои шиносон, барои хеш табором. ҳам эфири мотиватсионӣ мешава, ҳам эфири распаковка мешава, ҳам эфири савол-ҷавоб мешава. ҳама каса подписчикои меҳрубон, апа у харое ки дар командаи ма кор мекунен, марҳамат ба эфири мо. пеш аз эфира дар омадан ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, обязательно лайкои худтона монед. вақте ки шумо лайкои худтона мемонед, уведомления дигар подписчикода мераванд ва ёрам хабардор мешаванд ай эфири мо. ҳаматонда боз ҳам салом алейкум. хуш омаден ҳама каса. обязательно лайкора мемонем тамошобино. алейкум салом. раҳмат соз. ҳама каса шумо созен, хубен, саломатитон созай, аҳлу оила, фарзандон. саломи гарму ҷӯшони худма аз тоҷикистони офтобрӯя, аз шаҳри душанбе ба ҳамаи подписчикои меҳрубону мерасонам. ҳама каса созен, хубен, саломатитон созай. тайёриҳо барои ич хелай бинависен, ман смсҳои шуморо хондаистам. ҳаматонда иди қурбон муборак. мо мол гирифтем, иншоллоҳ 4 та гирифтем, қурбонӣ мекунем, ҳам биз гирифтем, ҳам гӯспанд гирифтем. иншоллоҳ қурбонӣ мекунем, видео мекунам обязательно. имрӯз уже ман қишлоқ мерам, ҳозир эфира ҷамъбаст мекунем. фотима, муҳаммад, мустафо ҳар сеш хонаи очамда дар ҳисор, дар қишлоқ. метонед мая табрик кунен. ман уже дуюм рӯза ки дар автомобили худам раҳ гаштаистам, мошин гирифтам дар Тоҷикистонам. беҳад осон дигар буфорам мерам ҳисор, мефорам миём шаҳр, беҳад удобни шидагияй. натонистам рости ка бе мошин гашта омӯхта, одами гаштаги омӯхта, тимболи гудако каси азоб мекаши раҳу руда. раҳмати калон барои ҳамаи шумо, барои суханои наистагитон. худованд ҳамаи шуморам соҳиби хона ва дару мошин бигардонад. аймада беҳтариноша шумода насиб гардонад. раҳмати калон. кам тарак правилаи Тоҷикистон қийтаракай. бисёри шахсоне ки правошона харидагиян, правиларо намедонанд, беповоротник чӣ хеле форошона ҳай мекунанд. анамис чиз ман азоб кашидаистам. лекин ман айрӯи правила ҳай кардистам, барое ки ман як моҳи роҳона хондагим, экзамен спурдагим, ҳамаша ба забони тоҷикӣ хонда бигем ки баъд ман правама гирифтагим. камтар ман дар мушкилай, барое ки раҳҳо, трассаҳои Тоҷикистон, центр асоби Насатбарг беҳад камай, тангай, и мошин беҳад бисёрай. камтарак мушкилай. сини раҳи ҳисор бовар кунен ҳами хе осонай баром ки уҷа мошин камтаракай, раҳ бе мошинтаракай. аиҷа беҳад шаҳрда беҳад пробкаи калон, постоянно саҳар абед бегаҳ пробка. ҳазор раҳмати калон барои ҳамаи шумо, барои суханотон. ман духтарои азиз, ман ба ҳар вақт ки китоб бухонам намхе менависам. ман дар навистагиё ман нишон тиём. инами чизора ман китоб мехонам, таҳлил мекунам, ба фикри ақидаи худам менависам. ҳамин чизора ҳозир ман барои шумо гап мезанам, маъноҳоша оиди бизнесай. подписчикои меҳрубон, лекин подписчикое ки дар фаберли кор намекунед, шумо метонед ки саволои худтона марҳамат додан гиред, ман саволотонда ҷавоб додан мегирам. ман смсҳои шуморо хондаистам. раҳмат. ҳамаи шумодам иди қурбон муборак боша. так сар мекунем. типа обучение. ман китоби обучаиши оиди бизнес хондагиам. мехоҳам он чизе ки ай ақли худам омадагиай, ман ами китоба хондагим, ай ақли худам омадагиай, ира бе айрӯи китоб нео, ай ақли худам навистагиам.
ва мехоҳам ҳамин фикр ақидама шумода баён кунам. Агар дар зиндагӣ мегам мабодое ки ягон проблемат пайдо шавад, 99% шахсоне ки дар бари шумо буданд, ҳама вақт мехестанд, мешиштанд, бовар кунед, мега рӯзаш мебиёяд, ба рӯи шумо раҳ мегарданд, бода болотон туф мекунанд. Барои ҳамиқа фақат дистансия мобайни одамо шумо бояд дистансия дошта бошед. Хоҳ ҳазор дугонаи ҷони нони дар як хона, дар як тавақ, дар як коса, дар як пиёла авқоти чоям хӯрен, бояд ки дистансия бошад. Бе дистансия рӯзаш мешава, мега дар проблема меғалтӣ. Ана ҳамо одаме ки ая пиёла чой хӯрдӣ, ба болот ҳам раҳ мегарда, ҳам дар болот туф мекуна, мега. Анамо китоба ма хондагим, ай фикр ақида ма ҳамин чиза навистагим ба забони ба китоби ирсӣ хондагим. Ай фикр ақидаи худам ба забони тоҷикӣ шумода фаҳмондаистам. тамошобинони азизи ман, ҳеҷ кас гӯш накунед, мега ҳамон корера ки ҳеҷ вақт ҳеҷ каса гӯш накунед, мега ҳамон корера кунед ки барои шумо маҳқулай. Ба маслиҳати дигар, ба фикри ақидаи дигар як кас зиндагӣ накунед. Ба фикри ақидаи як кас зиндагӣ накунед. рӯзаш мебиёяд ки шумо пушаймон мешавед ки чӣ ба ҳамо одама гӯш кардем. барои ҳамиқа мега бо ақли худтон дар зиндагӣ пешравӣ кунед. фақат мега такя ба Аллоҳ кунед. розу ниёзтона ба Аллоҳ кунед. худованд дар ягон ҳолат шуморо танҳо намегузорад. иам як чихе шумода фаҳмонам, ранги як рубоиёт ман мехе хондаму таҳлилш кардам ба забони тоҷикӣ. ия ман китоби ирсӣ хондагим, забони тоҷикӣ да барои шумо таҳлил кардам. ман мехоҳам ки ай суханои ман, ай эфирои ман барои шумо як фоидае бирасад. ва ман меҳнат кардагим, хондагим, навистагим, мехоҳам барои тамошобинони худам бирасонам. аудиторияи ман мара айрӯи ҳамин характерам нағз мебинад ва ман да ҳамин кори худ ман маҳқулай. ҳамин китоб хондану таҳлил кардану ба дигарон расондан, ҳамин корам барои худи ман маҳқулай. мерим давомаш. ягон кас мега агар ки дар бораи шумо хоҳ дар тӯй, хоҳ дар маърака, хоҳ ки дар ютуб, хоҳ ки дар инстаграм, фарқ надорад. ягон кас дар бораи шумо вақте ки ягон суханҳои бад гап мезанад ёки суханҳои хуб, ёки фарқ надорад, шумо дар неприятния. ана ҳамон момент шумо фикр кунед ки агар ҳамон одам дар бораи худаш гап занад, неинтересния барои одамо. барои ҳамиқа дар бораи шумо гап мезанад ки шумо инсони беҳтаринед. барои ҳамиқа вақте ки инсони муваффақ шудӣ, пешрафта шудӣ, инсоне шудӣ ки дар ҷомеа, дар оила зани беҳтарини туро чӣ қадар шавҳаро дӯст медорӣ, ки хисру хуштомана чӣ қадар дӯст медорӣ, ки фахри ҳамон оила ҳастӣ, хоҳӣ нахоҳӣ дар бораи ту дар як ҷои дигар гап мезанад. ва ҳамон одам мега агар ки дар бораи худаш гап зана, ҳеҷ ка ӯро гӯш намекунад. дар бораи ту гап задистай ки ту ӯро гӯш кунад. барои ҳамиқа рӯҳафтода мабош, мега кӯшиш кун ки дар бораи шумо мега вақте ки гап задан, ана ҳамон момент фикр кун ки ту дар ҳақиқат инсони муваффақу пешрафтаӣ. так ана барои ҳамин кӯшиш кунед ки дар бораи шумо гап зананд. коре кунед ки дар бораи шумо гап зананд. так мегузарем ба дигар қисм. ман ёра дина бегаҳ нимша нависта будам, бо ними дигаша саҳарӣ навистам. баъди вай омадем шаҳр пагаҳ 14 июнай юбилеи компанияи Фаберлик дар пентхауси ҳисор мешавад. 15-солагии компанияи Фаберлика ҷашн мегиранд. бениҳоят маъракаи калони бошукӯҳ мешавад.
ва мо даъватӣ шудагием. Ман обязательно куртаи фасон кардам, пагах мепӯшед. қатъи директорҳои командам, дар мошин директорҳои командама мегирем. Иншоаллоҳ мо дин раждения компанияра қайдгирӣ меравем. Ҳамаша барои шумо навор мекунем, ки шумо бинен, тамошо кунен. Ман бовар кунен тамошобино, ай 10 солагим худам кор кардагием. Ай 10 солагим худам кор кардагием. Ҳеҷ маҳал ё очама, ё акама, ё апама, ягон каса ман пул гуфтагӣ нестам. Чӣ проблемае ки дар зиндагии ман шудагиай, то ҳол шудестай, бародарои ман намедонанд. Ман гап намезанам. Ман чӣ проблемае ки дар зиндагим шава, худам ҳаллаш мекунам. Хоҳ молӣ боша, хоҳ пулӣ боша, хоҳ рӯҳӣ боша, хоҳ психически боша, чӣ гунае ки набоша. Ва ман фикр мекунам, ки ҳар як зан ҳақ дора, ки худаш кор куна, мушкилии худаша худаш ҳал куна. Ами пеши акатай, очатай як бор пул гуфтӣ, ду бор пул гуфтӣ, сеюм бора мега дар ҷонам задӣ. барои амиқа мо кӯдакаки ёш нестем, мо уже занакои калон калонем, кӯдак дорем. кӯшиш кунен тамошобинои азиз, ки ҳадди ақал проблемачаҳакотона ай хутомша, ай фарзандотон боша, беҳтарин компания, компанияи Фаберлики айхона набуромада, специально барои занҳое ки шавҳарошон рашк мекунанд, ки айхона буроянд, метонен ҳамроҳи мо кор кунен. шуморо ай проблемачаҳотон сар када, метонен ки дар оянда проблемаҳои калон калонтона бо пули компанияи Фаберлик ҳал кунен. Так. баъд бисёри апаву хоҳаро барои кор нависагиянд дар WhatsApp. Почти саволҳои ҳамашон як хелай. Ман рости гап галасовои тайёр кардагием, оиди кору фаҳмондагием. Кадом бинависа роиш мекунам. Гӯш кад, саволош боша ҷавоб метиҳам, саволош набоша паспортча роӣ мекуна, корро сар мекунем. Чӣ гуфтанем? Сайда мешава ки продукцияша нахарем, мега. Мешава ки мо маҳсулоти Фаберлика нахарем. Ман ҳайрон мешам. чихел шумо дар компанияе ки кор мекунед, шумо маҳсулотша намехарен? Бе харидани маҳсулот бизнеси шумо пешравӣ намекунад. Маш барои шумо мисол мерам. Масалан, шумо магазини ё ки одежда, ё ки продуктае ки ҳаррӯзае, ки мақсад ами шир, тиғ, руған, орд, ҳамин чизое ки мо ҳаррӯза истеъмол мекунем, истифода мебарем дар хонаомон. Шумо мекушоед. Вақте ки шумо магазини худтона кушодагиен, шумо мерен ай магазини ҳамсоя мехарен орду тухмтона, ё ки либосае ки дар магазини худтона мерен, ай магазини ҳамсоя мехарен. Конечно, ай худтон мехарен. Анами Фаберликам ами халай. Вақте ки кор даромадӣ, дигар ами чизои дар корита ай ҳами бе ягон шаку шубҳа ай ами интернет магазини худат мехарӣ, ки барои дигаро ту чиро нишон медиҳӣ? Вақте ки ту худат ай компаният харид намекунӣ, як каси дигар мега худаш харид намекуна, мара ба кор даъват кардестай. Барои ин обязательно компанияе ки мо кор мекунем, продуктияша мо бояд аввал худмон харидорӣ кунем, истифода барем, качествоша баъд барои дигарон бирасонем. дар ҳаёти ҳар як каси мо се намуд одам мебиёяд. ай се сезон се намуд одам меояд. Якум одамое ки аз рӯи ҳолати мо ҳаёти шумо мебиёянд. яъне ки аз рӯи пулдоримон мебиёянд. вақте ки камтарак бепул шудем ва ё моро тарк мекунанд. хеле одамора ранги барги дарахт меган, сезонный мебиёяну мераванд. Так, ай чунин одамо мега худтона дур кунед. срочно дур кунед мега. хеле одамо қатъи наздик нашавен. хеле одамо ранги барги дарахтанд, сезон қатъи мебиёяну мераванд. шумо набояд зависит бошед ай чунин одамо. дуюм, одамони ранги шамол ё бақувватанд, лекин шумо эҳтиёт кунед мега. эҳтиёт кунед, ки и хеле одамо дар камакак мушкилии зиндагӣ мешикананд ва хоҳен нахоҳен шуморо тарк мекунанд.
روح افتادن و باشین میگه. شما همه وقت باید با قوت باشین. так این گونه آدما یک چند سیزن قطیتان میمونن لیکن در آخر شما را ترک میکنن. سیوم آدمایانی ریشه، آدمانی که کورن میگن. ما ای همی کلمه کورن این ریشه معنوش. آدمانی که نه برای پولت قطیت میمونه، نه برای خاراکترت قطیت میمونه، پروستا از تحت دلت را دوست میدارن و در خرسندی تا خرسنده، در زیقی تا زیقه. با چنین آدما میگه معاملتون بیشتر کنین. چنین آدما شما را با موفقیت ها همه وقت در بر شما قوت دل شما میمونن. ایرم از یک بگیم نصیحت نامه ما پریودش کردم. так در تمام سختی خرسندی زندگی شما را دستگیری میکنند. برای و یا حالت شما حتمی نیست. پول داری نداری چه خیلی که هستی همین خیلی شما را دوست میدارن. آدم شناختن آسان نیست، لیکن ما ای خطاگی های زندگیمون آدم رو میشناسیم. میدونین یک روز نه یک روز میفهمین که کی برای شما دوسته، کی برای شما دشمنه. هر آن چیزی که خو مشکلی زندگی، خو سختی زندگی، خو در بیزنس شما کماندش شما را ترک میکنه، خو آدمی نزدیک شما را ترک میکنه، هیچ رو افتاده نشوین. خداوند همین چیزات برای حیات شما تیار کردگیه که خوشبختی شما را میگه اول پرابلم میکنن. پرابلم را که صبر کردی، حلش که کردی، بعد شیرینی حیات زندگی را میبینی. انا همی بود کمکک هم باشه. 4 ورق بود، من برای شما خواندم، تحلیل کردم، نقل کردم. حاضر رسپاکوفکا میکنیم. من ساعت 6 در سالن زپس دارم، ساعت 4:30 شد. ما باید اسپید کنیم. حاضر برای شما رسپاکوفکا میکنم که ما برای ایده چیزا کس کردم. در اینجا هم توفر هم هست، هم چیزای در کوری خونه هم را هست. پلاتنسای مخیرون نیزا کس کردم. من کم ترک تلفون پس کنم. майдачаш дастуру шувиш артикулуш 910-451 хуй кадама нишон метимтуна чанд цветиш ҳастай, кабутиш ҳастай, молочниш ҳастай, чӣ хеле ки хоҳен ҳастай, инами қаҳай дастуру покунак. ай компанияи фаберлик, ай компанияе ки ман хидмкор мекунам. Анаиш боша полотенцаи банный танақоқ кунак. Артикулуш 910-457. Ишам ҳуй мекунам. Иш беҳад калонай. Беҳад калонай. Дамиҷа размерош мумкин бошам. Так. 70-140 будай. Калониш. Не. Диде? برای خودم заказ کردم. در خانه پالاتنسا بود. یک گالا ای کنفرانسیای اصولا یک گالا پالاتنسا پدرکا کدگی بودن. در همین خانه موندگی بود. گوداکو دادم. خودم دا заказ کردم. یک تا сковородка برای کارتوشка بیریوم کنی وای کردم. заказ کردم. امی сковородка سرخ مده چقا محقول شدگی. Так. Артикулуш да дарунуш боша. Вот. 910-492. Упаковка шабне хел надёжный мебиоя. Даже در درونش خالی خفک موندیان که یکم جدا رس نشود. در رچکش خالی دام کردیان موندیان. сковородка عجایبات сковородка با قوت خوشروای برای کارتشکا بیریوم کردن هیچی نمیشود. در خانه‌های نوسیبیرسکیم دارم
постоянно ай ҳами истифода мекунам. Беҳад сковородкаи хушрувакай. Ҳам удобнияки фасонакай. Ира упаковкаша мепартом, барои ки ира барои ҳами хона заказ кардам. Барои мошинам салфетка заказ кардам. Тамошобино, кадометон ки мошин дорен ё ки худтон мошин надорен, шавҳаротон дора, артикул 16401 беҳад зурай. Ами салона мешакен, ҳам бӯи приятни метия, ҳам блеск метия, беҳад тозаи хушру мекунад. 5 в одном наистаги очищающий уход без разворота, 30 штук, 30 дона доштай. Я гала прокладка заказ кардам барома. Прокладкаи майда калон, суперски прокладкаи ма, яъни однократно нишон додагим шумода. Иш ежедневникаи 10 дона дора. Ягом нами памира намегузарона, микроба мекша, лечебнияй, беҳад зурай. Ма тӯли 4 сол мешава ки ай ҳами истифода мебарам. Постоянно дар хонаи ма коробкаш кати ҳастай. 112,88 қимат нестай, арзонай, тавсия метим. Аиш боша барои касал шудан барои занҳо рӯзонаш 10 дона дора. Беҳад ирам хушрувай, беҳад бӯи приятни дора. Артикулаш 112,89. аҷоиботай суперски качества дора. Шабонашам ҳастай. Шабонаш дар Тоҷикистон наличӣ набудай. Биами коробкаи мара камтарак чапаш кида баландай натунистестам дида. Баъд инаи капсула, биокапсула тамошобино. Биокапсула барои стиральная машина, барои либосшӯӣ автомат. Прозрачняй 15 дона дора. Ҳам жире ки дар дирни барабан ҷамъ мешава, ё ки хлор барабани шумо безеб шудаги бӯи безеб мекуна, автоматически тозаш мекуна, доға меравона, цвети либоси шумора дигар шудан намемона, муҳофизат мекуна. Нигоҳ куненда ҳамаш дар ин амиҷа ҳастай. И тамошобино, ҳозир ман артикулша гап мезанам. 331. И барои шахсоне ки анами каталог регистратсия мешаванд, қати яктай дига вай куҷо шуд? Қати яктай дига ай серияи суюн, инаҳа кондитсионер ай серияи суюн, артикулш 317. ҳар ди нами падарка мебиёяд. Кадоме ки нами каталог ай 9 июн то 3 июн дар компанияи Фаберлик регистратсия мешавен. ҳар ди ҳами барои шумо тӯҳфа мебиёяд. вақте ки 1500 рубл да заказ мекунем, тоҷики кати 225 сомон да. Беҳад буш зурай мада маҳқулай. Вообще роҳат. ира ман шумо дар ҳуй када нишон метиҳам. Вот. ҳам қабушам хушруваки ҳастай ки хемои макай дар дирни барабан меандозӣ. И омин Аллоҳу акбар, як стиральни машина либосора тап тозаи хушру карда мебурора. Баъд ман ини хали заказ кардам. Салфетка лавушка. И салфетка либосои сафед, сиёҳ, кабуд, нофармон ҳамара якҷоя мекунен, меандозен дар стиральни машинатон. якта ай ҳамин меандозен, тамом. ранги иш ба иш намезана. ҳозир ман шумо да нишон метиҳам. дар як упаковкаш 20 дона дора барои 20 стиркаи шумо. хеле удобнияй. якташа мегирӣ, инам халияй. якташа мегирӣ, меандозӣ, и тамом. ҳама ранга як бор андозен, ҳамин салфетка тамоми ранга дар худаш мегира. Так. Дальше инаи контейнер. Контейнер ма дар хонам ягом тана доштам, заказ кардам барома контейнер. Барои ягом авқот, салат, палат гирифтан беҳад хушрувай, удобнияй. Артикулша ҳозир ман гап мезанам, ба ҳуй мекунам 910 362. Дар
микроволновка ҳичи намешава мемонед. нигоҳ кунед бе ҳадди бад мустаҳками хушрӯ меқапа. ина майдаҳак нестай. метонен ягон чиз барои дача, барои ҳам барои дача, ҳам барои пикник рафтантон салат палат када дар дрӯнаш удобняк 3-4 заказ мекунӣ, хушрӯак мегирӣ меирай. салфеткаи обычный заказ кардам. салфеткаҳои обычный Фаберликам зуран. пахтаи тозаҳан 40 дона дорад. артикулаш так 30400 артикулаш. бушам приятняй. Яктай дига айнаи духӣ заказ кардам барои бачаҳома. артикулаш 3257 мужской ароматай. духи звездочка хайку инами ина гелшам заказ кардам. артикулаш 2714 беҳад зурай, бушдатана мешина. духишам аҷоиботай. ҳозир ман шумо дар уй када нишон метиҳам. ҳам қабуи ба маза мекуна. мужская сила, буи мужской. ира мустафода мебарем. бачаи ман чи қалибитили духияй. ай ҳаму биокапсула 2 пачка заказ кардагӣ будам. ба салфеткаи так влажная салфетка для удаления пятен барои доғҳои либосҳо. удобняй дастмукача мегирӣ. масалан кӯдак ё ки худат да киртатай да либостай да ягом чи мехӯри мерезонӣ автоматически ҳамикати меша ки топ тоза мекуна. эмблемаи халал задагиаша ягом спирт и хали чизо надора. артикулша гап мезанам. обязательно заказ кунен. 352. дальше шонача заказ кардам барои фотимара. шоначаи хушрӯча логопити Фаберлик задагиай да поёнакаш. так артикулша гап мезанам. 9567. дальше и чӣ боша худам намедонам заказ кардам. коса заказ кардам. инам хали косай дар танаш сурати сакчаҳо дорад. ман ҳозир гап мезанам ки ин сакчаҳо чӣ маъне доранд. ин косаи обычный барои одамай, барои худмоная. сурати сакча дар кадом ми пасуда ё ки ягон чизе ки дар Фаберлик ҳастай суратҳои ҳайвонҳо часпондагиай ё ки мондагиай. обязательно пили ира компания худаш намегира. масалан ҳозир ман мехаридам пили ҳами сраза хонаи сагҳои бесоҳиб ҳастанд ку пили ҳами ҳамуҷа меравад. бениҳоят компанияи компанияи шедрияй на фақат фикри одамора, фикри ҳайвонора мекунад. ай дута заказ кардаги будам. ин шейкрай ҳозир ям нишонтон метиҳам. инай дуюм косаи ман. так ами стаканчашам заказ кардагиам. беҳад стаканаш хушрӯи удобняй. артикули косара гап мезанам. 910 379. артикули стакан 910 381. эфир сохранид мешавад. кадомитон да артикули кадомира маҳқулай ҳамаша гуфтаистам. обязательно нависта барои худтон заказ кунед. хали стаканча ҳай даже намегида даст стаканай беҳад сабукай ки хушрӯай. сурати ини хешкунӣ сурати сакча ҳай. ана пули ҳамирам ҳами ҷои сагҳои бесоҳибхона меравад. так ай стаканам 2 заказ кардам. баъд айнаи гранула укарадзарча заказ накарда будам. ин карадзарча заказ кардам. беҳад мада маҳқулай ами цвети зардаш. артикул 308-45 20 стиркада мерава барои специальни либосҳои махировани полотенца. баъд тамошобинои азиз коктейл заказ кардам.
то конференсияра мехоҳам ҳаззи ақал 5 кило хидмат хароб кунам. Дар бораи коктейл камтар маълумот метиҳам. Аввал артикулша бинависен 156-54. Коктейли Фаберлика шумо метавонед дар рӯз 2 бор истифода кунед. Специальный шейкер дора, ям дар ҳамин Фаберлик фурӯхта мешавад. Инам халияй нигоҳ кунед. И дар дарунаш бигем удобния ина ҷакуш ҳуй мекунӣ мехӯрӣ. Дар дарунаш ина хали решёткача дора. Баъд ина хали симакча дора. Симакча дора. Ин када нишон чи метавона. Ина хали симакча дора. Масалан шумо ира дар даруни ин меандозен. Иҷода ҳама меркаш навистагия ки чанд сад грамм 400 грамм да 1/2 қошуқи калон ма меандозам. Баъд ира ина ихе меандозӣ. Барое ки фруктовия дар дарунаш кусоки фрукти дора, шоби барои шумо неприятно нашава, просто коктейла шумо бинӯшен. Ида меандозӣ ва инам хали мекунӣ. Коктейл худаш автоматически ҳам хе бамаза тайёр мешава. Инами коктейлай ма подробни гап мезанам. И кара дар бораи и нигоҳ кунед. Ҳама расмош ҳаст ки шумо чӣ хел хароб мешавед. Бисёри занҳои мо менависанд ба меган сайда гарантия дора. Ман ягон бор дар бораи ягон маҳсулот, дар бораи ягон чиз ягон казда гарантия наметиҳам. Ман фикр мекунам ки ҳами мо одамизодем, ҳами чиза барои фоидаи мо бировардиянд. Истеъмол мекунӣ бикун накунӣ. Гарантия ма ай худованд такя ба Аллоҳ мекунам. Ҳеҷ када гарантия наметиҳам. Лекин ай ҳами чиз бисёри директорҳои мо хароб шудагиянд. Аз он ҷумла ман худам истифода бурдагиям. Пеш ай конференсияи Москваравим истифода бурда будам. Костюм харида будам. Костюм камтар танг буд. Хидмат камтара 2 кило 3 кило хароб када будам дар як ҳафта. Ира саҳар 400 грамм обда тайёр мекунен. 1/2 қошуқи калон меандозен. И қуввати как будто шумо 1 сатил луби ҷӯшак хӯрдагиед. Медонед калорияи луби ай гӯшта баландай. Ҳам иммунитета мустаҳкам мекуна луби фасол. Иммунитети шуморо мустаҳкам мекуна. иштиҳои шуморо мегардона. Шумо метавонед ки цели ден ҳеч нахӯред. Лекин ҳастанд одамои баднавсе ки навси худшона дошта наметавонанд. Коктейла мехӯранд, баъди коктейл бо 4-5 самбусаи дигара мехӯранд. Ё ин ки як бигем ки шоколади калон мехӯранд, торт мехӯранд. Камтарак тоқат кадан дар кор. Лекин шумо на касал мешавед, на пӯсти танаи шумо кашол мешавад. Ҳами хел аккуратни ҳами шуморо хароб мекунад ки хутонда маҳқул мешавед. Анама икарат шоколадниша барои хума заказ кардам. Барои ки ман шоколад нағз мебинам. Так, дальше ина хали полотенца барои рӯи устола шакидан, салфетка для кухни. Камтарак хали твёрдякай да сахтакай доғ поғи рӯи устола меравона. Для удаления сильные загрязнения и микрофибри. Чиркиёи безебам топ-тоза мекардай. Двухсторонний. Артикулш 115-24. Ба худамда палетка заказ кардам. Палеткаҳо ман наоварда будам ай Новосибирск. Инам хали палетка заказ кардам барои макияж кардан. Шумода нишон метиҳам. Чиқадр цветои нежни дора. И блескам дора, сафедам дора. Ма ай ҳами сразу румянайрам барои худам мекунам. И майдакай удобнияк шрувакай. Ма да маҳқулай, ма нағз мебинам. Цветои необычный. Оз ягон цветша мекунам, шумода нишон метиҳам. Маълум нестам.
ҳозир типа румянашам истифода мекунам. Видно ҳай ба фикрам. Нағз мебинам ами блеск, это моя болезнь. анаи духи пуртужу тамошобино. Духи пуртужура барои пагаҳ юбилей рафтан заказ кардам. Наёварда будам ягом духи ман. Зачем гуфтам инҷа заказ мекунам, мегирам. Нигоҳ кунед, упаковкаша бинед. И сразу дадронаш пригласительни барои туи президенти компанияи Faberlic. Навсегда. Пуртужу итальянский номай ба забони тоҷикӣ переводаш на забони русӣ навсегда, ба тоҷикӣ ҳамеша. Инам халияй. Буи и бигем ки нежнейший, свежий. Беҳад буи зурай. Упаковкашам зурай. анаи барои мӯи сари Фотима заказ кардам. Артикулшама мегум, нагуфта намешава. 3321 духи пуртужу. барои мӯи сари Фотима 2810 мӯи сара ҳавора ки хушруак мекунам. Тез кунам ки вақти ма камон тамошобино. Распаковкамам камон. Так, имтим гел. ҳам хинукира мегира, ҳам микроба мекуша. Аҷоиботай. Артикулш 8722. Тавсия метим Риксона. Риксона 0577 артикулш. Риксонарам аҷоиботай. Ай компанияи Faberlic. Тавсия метим. Дезодорант барои интимное место. Арақ кардан намемона. Refresh заказ кардам. барое ки ҳозир фақат шарф кардестам. яки саросима ягом ҷо мерам. Шарф намефурад ки барои як шарф утюг гирён кунӣ. ай дубор мешапӣ, шарфа метаки, шарф ранги коп, янтаха таворака ягом ҷош ҷинҷ нестай. На скорые руки меган ку. Беҳад удобне. Дастмуката мегирӣ, мери ягом ҷо меҳмонӣ хоб мекунӣ, саҳри мехезӣ, кирта ҷинҷ дегиай. Мешапӣ ба дастат бигем ки инам хаш мекунӣ, тамом. Кирта ҳавора ки хушруак. Артикулш 3289. баъд инай хеле лаганча заказ кардам барои картишка барои микрохонаи навам. Так, артикулш 910-238 беҳад удобняй. дар хонаҳои Новосибирск ман дорум. нигоҳ кунед. Складывается. Калонаки хушрувай мешуви. Мақсад ҳамаи оп-ош рафтан мегира. Картишкау пиёза ад души мешуви. Пойнаи хел ҷамъ мешавад. Дадрини кашкашакт метавонӣ ки бумониша. ҷора кам мегира хулоса. беҳад удобняй. ранги лали мешавад. баъд подводка заказ кардам. ма касали подводка дорум. мара медонем ки ма бе подводка намегардам. нағз мебинам подводкара. артикулш 559-86 беҳтарин чиз. салфетка заказ кардам барои рӯи усталшакӣ, барои чангора гирифтан. Артикулш 910-269 универсальная многофункциональная салфетка для уборки. 50 штук, 50 дона дорад. ду тай дига корчачакҳои майда заказ кардам. ду таба дар инҷа корчаи калон. инам хел дар шрифта кати мебиёяд. беҳад тези хушруван. удобняк. логобити Faberlic задагиаиша. не дурӯғ гуфтам, надошта. дар коробкашай. а не дора вот. Faberlic Home. дута заказ кардам. артикулш 910-05 иш бо борикаки дарозай. не иш борикаки майдаай барои мева. инаи тарафшта Faberlic наистагия. удобнякай. беҳад хушрувак.
артикули майдаҳакаш 910-004. ба ҳамин тамом тамошобино инҷа ба новинкаҳо ман нишон чимтона новинкаҳои Фаберлик ина хали буромадаи наклейка да даст мекунӣ узор типа ранги хина барин бо мешӯӣ меравад. Так бодай аида тай кондитсионер да заказ кардам, бодай иҷарам ай заказ кардам, ира ман видео карда будам. Ина хали бальзами байранги типа мороженик барин буромадаи артикулш 471-38. вазияташа ҳуй кунам кани бинем чи хали боша. ира бинем чи хушрӯакай бальзам барои лав. ҳам қабои хушрӯбои малина мекунад. ира ини хемекадай хето медодай бо сах мешдай дадри сумкачатон мегирем мерем бо ини хелишам ҳастай. ирам балзамай артикулш 411-60. аи Фотима дора дау хонаҳо аи дора Фотимао кришкаш прозрачния иш бӯи клубника мекунад. балзамай ҳамай ҳами ба детская балзам байна хали Рексона заказ кардам артикулш 1389. ирам беҳад зурай аи дезодорантишам ҳаст кадоми ай бай маҳқулуш неста метуна ай иш заказ куна иш чи боша. Так и туш кукольни объемный туш олима ира видео мекунам отдельно барои шумо нишон медиҳам отдельно. ба ҳамин ҷамбас мекунем тамошобино эфира. раҳмат ки то охири эфир бо мо будед. раҳмат барои хейтерое ки ин қадар вақти қиматбаҳои хучона дареғ надониста ин қадар гапо нависен. ма гапои шуморо хондаестам аяк лав миннатдорум. раҳмат ки бо ҳами иди қурбонам ҳами гапои хутонам характеротона нишон доден. кӯшиш кунен характеротона иваз кунен. хо агар айсар то бега шумо дар бораи ма бад бинависен ма хафа намешам барое ки ман не обязанем ки ҳамаи шумо да маҳқул бошам. ҳастан подписчикое ки гапи хуб менависанд дар ҳақиқат мара дӯст медоранд. ҳастан одамое ки ҷои куштани мара намеёванд. Это нормально, это называется, что я действительно популярная девушка, бизнес-леди популярный. барои ин хафа шудан дар кор нестай. ма аллакай да ҳами хели хейтерое ки гапои бад менависанд точкаи калон мондагиам. ман кати шумо сар ба сар намешам. ман намехоҳам ки дили шуморо бишканам чи хеле ки шумо дили мара мешканем. намехоҳам ва кӯшиш мекунам ки проблемаҳои зиндагима ҳал кунам. як ала кор дорам фикри и гапои шумо дам вақт надорам ки фикр кунам хама зиқ кунам. ҳози салон мерам хидмат салон да чистка лица мекунам хушрӯ мекунам бо пага ҳам запис дорам макияж мекунам ҳамаи шуморо қатъи мегирам видео мекунам. и концерти калони Фаберлик мерем. вохӯрӣ бо тамоми директорҳои муваффақи компанияи Фаберлик руководствои компания мешаванд менеҷерҳои компания мешаванд. ман анам хали ҷоҳоро дӯст медорам ждат мекунам. ман намедонам иша мара чи хел хоб мебарад. ждат мекунам пага иншоаллоҳ видео мекунам барои ҳамаи шумо мепартом. раҳмат ки то охири эфир бо мо будед. боз ҳам иди қурбон муборак ба ҳамаи шумо. ҳар куҷое ки ҳастен худованд нигаҳбонтон боша. худованд қурбониҳои кардагӣ ҳар яки мо ки дар иди қурбон мекунем ба даргоҳаш қабул бигардона. ида хушрӯ бигзаронен. кадоми шуморо чизе мега гӯш накунен. чизе ки гуфтам ку вақте ки дар бораи шумо гапи бад гап мезананд на ҳамо момент шумо фикр кунед ки шумо действительно популярни шудаген. барое ки ҳамо одамое ки дар бораи шумо гап мезананд дар бораи хучон гап зананд не интересен барои тамошобино. барои ҳамин ман фахр мекунам ки имрӯз интересни шудагиам барои баъзе одамҳо.
ва дар ҳақиқат тамошобинои дорам ки действительно сидқи дил мара дӯст медоранд, тамошо мекунанд, бо дар ватсапи ма раҳмат мегӯянд барои эфир, барои видеоҳои кардагим. бо шумо будум Саида Раҷабова, партнёр, директори компанияи Фаберлик. Ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорум. Касоне ки мехоҳед дар муҳлати кӯтоҳ мини миллионер шудан, марҳамат, ватсапи ма қариб ки дар ҳамаи номером ҳаст. дар ватсапи ма занг назанен, бинависен, обязательно ма шумода ҷавоб медиҳам. Кадоме ки навистагиен ма надидам, як аломати саволроӣ кунен, обязательно смсои шумода ҷавоб медиҳам ва ҳамаи шуморо ҳамроҳи худам дар командаи худам мегирам. бо қатъи як гала директораи ма шинос мешаванд, апа ухарои беҳтарин қатъи бигем тамоман проблемаи зиндагитона дига фикрша карданда успетам намекунен, фақат дар группҳои мо хурсандие, роҳи кора омӯхтане, роҳи бизнеса омӯхтане, роҳи пулкоркуниро ёд доданай. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.